Рӯзе марде аз кор хеле дер бармегардад ва чун ҳар вақта хаста шуда буд, дар назди дар ӯро писари 5-солааш интизор буд. Падар, аз шумо як чиро пурсам? Падар бошад: албатта, ҷонам, чӣ шуд? Моҳонаи шумо чанд аст? Яъне ойлики шумо чанд аст? Ин ба ту дахл надорад, бачам. Ва барои чӣ мепурсӣ? Илтимос, донистан мехоҳам, мегӯяд. Хайр, 500 сомон аст. Чаро мепурсӣ? Падар, шумо ба ман 200 сомонӣ дода метавонед. Хело зарур аст. Падар бошад дар аввал албатта розӣ нашуд. Гуфт: ту маблағро чӣ кор мекунӣ? Вале писараш зора кард ӯро розӣ кунад, тавонист ва дар охир падар гуфт: дар хонаи худат интизор шав, ман пулро мебарам. Пас аз якчанд дақиқа падар пулро ба писараш оварду дод ва дид, ки писараш аз зери болин пулҳояшро гирифта мешуморад. Падар ҳайрон шуд ва пурсид: ту худ пул доштӣ ку? Пас чаро боз аз ман ҳам пул гирифтӣ? Ман пул дорам, гуфт фарзанд, вале он кифоя нест. Ҳайрон шуд. Дар ҳамин вақт ҳамаи пулҳояшро ҷамъ карду гуфт: ана 500 сомонӣ ба падараш дод. Чаро инро ба ман медиҳӣ? Гуфт. Падар, инҷо 500 сомонӣ пул аст. Ман метавонам 1 соат вақти шуморо бихарам. Шумо метавонед пагоҳӣ барвақттар аз кор баргашта бо мо якҷоя хӯроки бегоҳӣ хӯред. Ба фикрам, ҳикмати ҳикоя маълум аст. Нисбати фарзандони худ беэътибор набошед, зеро онон эҳтиёҷ ба меҳри шумо доранд.